Салом алейкум, тамошобинони азиз. Имрӯз якшанбе, Кавкбозори колхози Россия. Дар Кавкбозор қарор дорем. Бозор бозори хубай, ҳама намуди кавкҳо ҳаст. Кавкҳои беҳтарин, кавкҳои хуб. То ахири навор бо мо бошед. Худо хоҳад бозорро нишон медиҳем. Хоб, ин қафасҳое мебинем, қафасҳои хуб, қафасҳои беҳтаринанд. 60 сомон, 70 сомон, 100 сомон, 50 сомон, ҳар хел нархҳошон ҳаст. Хоб, ина кавги гибрид. Гибриди фурӯшӣ, нархш 1500 сомонӣ. Чанд сола? Чӯҷаи шашмоҳа. Шашмоҳа чӯҷаи 1500. Шикори ая? Ина кавги шикори 1000 сомонӣ. Кавги киҷо ай? Кавги Варзоб. Хоб, ина як кавги беҳтарин. Дигаи кавги хушовоза. Ина кавгҳои ҷангӣ. Ина кавг ҷангӣ, ҷангиш монда, баъди ҷанг 1000 сомониш мега. 1000 сомониш мега. Ина кавгаки гибрид. Ине кавги дулан, гибрид дуланаш меган. Нархи 6000 сомонӣ. Кавги калонай. Почоша пихоша тамошо кун, ранги пихои хурӯза. 6000 сомониш мега. Кавга нишон метиянаш. Ине гибрид, гибриди шашмоҳа. Ҷангам мемонад. Кадми харидорай. Чӯҷаак хушрӯай, чӯҷаак беҳтаринай. Рақамҳои телефонаш ҳаст, каседа ки мисол дар корай ина рақамҳошам метиемш. Нархша 1500 мега, 1500 сомон. Ине кавги шаҳри Туз, кавги шикорӣ, гарантия қатӣ, 3 сола шикор карагиай. 2500 нархша мега. Ина каседа дар корай, рақамҳои телефонаш ҳаст. Кавги хуба. Хоб, ина як кавги хуби дигар. Ина ин моддачаи гибрид, гибридча. Ин моддаҳоро ҳозир қимат мегӯянд. 300 сом, 350 сом. Халоса 250 сомони болоай. 200 ёфтан мумкин ине ки камтарак тарбия мехоҳанд. Ине кавги шикорӣ. Нархш 1500 сомонӣ. Кавги шикорӣ. Кавги Қаратова. Ине кавги Самарқанд. Нархиш 3000 сомониш мега. 3000 сомониш мега. Кавги рушди тозаи хушрӯа ине ки. Не, чуҷаи дулан, чуҷаи дулан. Хушай. Ине чуҷара 3000 мега, чуҷаи дуланай. Чуҷаи нӯҳмоҳа ҳай. Ина бо кавги хуби дига, нарх 6000 сомонӣ. Не, ин гибрид, ин гибрид чам 1000 сомонӣ. Ина бародаро, як кавги хуби арзон ёфтем, 500 сомониш мега. Як ина кавги хуб. И ба фирм куса кавга. Ина мудача. Чанд сум да ин муда? Фурӯшӣ нест ин мудача. Не? Ина ин муда 600 сум да надодиянаш. Дар бозор кавги мода қимат ай. Ина чуҷа, чуҷаҳои Помир, чуҷаҳои сурак, сураки Помир. Чанди будияни сурако? 120 сомонӣ як донаш. Як сол пас 1500 да наметиш. Ина ё ҳамаш барои шикор, ҳалқа, қафас, тур. Ина тур, турҳои хуб. Ина тур. Ина сетка, ина сихак, сихако инеми сихако 20 сомонӣ ай. Инамино 10 дуна доранд, хай ёш нотиёрш 15 сомон ай. Хоб ина писта. Ина бо ҳалқаҳои туркӣ, ҳалқаи туркӣ 350 сомон, 400 сомон. Ине бародаро, ҳамин ҳалқаҳои гарданӣ инами 100 дона дорад. Нархш 200 сомонӣ, нархш 200 сомонӣ. Ина инаш 250 сомонӣ. 250 сомон. Инами хел ҳамаи ҳамино нархҳошу ай 100 150 сомон боло анакаҳо. Ман нархҳои ҳаминҳоро ҳар бозор мегум, бо баъзе бародарон менависад ки шумо нархҳоро нагуфте. Инаи сихак барои ҳалқа, ҳалқаҳои туркӣ ё як донаш 3 сомон, 10 донаш 30 сомонӣ. Хоб ина побанд, ина халтаҳакҳои барои кавгирӣ, ҳамаи чӣ ҳаст. Ина бо ҳалқа. Хоб ина қафасҳои бо беҳтарин қафасҳо 100, 150 сомон, 80 сомон, 50 сомонро ҳам ёфтан мумкин. Ина тагаки қафас. Хоб ина бо қафасҳои хуб. Ина қафаси хуб, нархш 250 сомонӣ. Ина сумкаҳои хуб. Хоб ина қафасҳои хуб. Ина кавгои сурак 120 сомон боло. Инаи қафасто, инаи сурак, кавгои сурак 120 сомонӣ боло. Ина бародарон навигарӣ дар бозор ина тухми кавк донаш 20 сомонӣ, тухмҳои гибрид. Ини сихакош, ин ҳалқа, ҳалқаҳои гарданӣ, ина ҳалқаҳои туркӣ 400 сомон, 350 сомон. Ҳамаи ҳамино. Ҳалқаҳои гарданӣ чандиянд? Ҳалқаҳои гарданӣ инаи ҳалқош бо арзонтар ай 25 сомонӣ сар мешавад то 50 сомона. Ина ҳалқаҳо кадомеда дар кора рақамҳои ака ҳаст. Инаи кавг 250 сомонӣ қатъи саватш. Кавги гиҷо вай гуфтӣ? Кавги Кулоба. Кавги Кулоб. Ина инош? Ина иноша 200 сомӣ мега. Кавгои хуб, кавгои беҳтарин барои оянда доранд. Аҳл мекунӣ, худо хоҳад кавгои хуб мешаванд. Шаҳри Қурғонтепа. Ина шаҳри Қурғонтепа. Салом ай шаҳри Қурғонтепа. Салом ба мардуми Қурғонтепа. Қафасҳои акай Боймурод. Ина акай Боймурод. Қафасҳо қафасҳои акай Боймурод будем. Ини қафас, қафасҳои хуб беҳтарин 400 сомонӣ. Иша 400 сомонӣ мега. Ина иниш 350 сомонӣ. Қафасҳои беҳтарин. Хоб ина қафасҳои дастрас, ҳама қафасҳои устод Садриддин. Ахтай, чанд сум? 800. Шикория? Ине кавги шикорӣ нархш 800 сомонӣ. Ина кавгои хуб, кавгои беҳтарин. Хоб ина бародарои азиз, бозор ирӯзаша ҳамин. То бозорҳои оянда худо нигаҳбони мову шумо. Саломати сарбаланд бошед. Подписатсия ва лайка фаромӯш накунед. Худо нигаҳбони шумо.